Номи Абдуҷамил чӣ маъно дорад? Албатта, бандаи зебо. Ҷамил гуфта зеборо мегӯянд, иҷозата, ҳечи боке надорад. Ва Абдухалил гузоштан ҷоиз аст, лекин Халил аку ин бигем, ки дар сифатҳои худовандӣ намедурояд. Барои мин яке Абдухалил, яке Абдурасул, яке Абдунабӣ, инҳоро нагузорем, беҳтар аст. Оё дар таърихи ислом дар бораи динозаврҳо чизе омадааст ё инҳо ҳақиқат доранд ё на? Хаки дунё, бародарони азиз, дунёи қадимай, ин дунёи чанд ҳазорсолаҳай. Шояд ки буданд ҳамун динозаврҳое, ки мегем, ё дигар ҳайвонҳоеро, ки имрӯз дар киноҳо, мисол, онҳоро компютерҳо месозанд. Вақте мебинимшон, чӣ дар осмон мепаранд, чӣ дар замин ҳаракат мекунанд. Шояд ки буданд ё шояд набуданд. Ака, аз ино ягон хабаре ман надидам, дар ягон китобҳо, мақсад, нахондам. Вале дунё дунёи қадим ки ҳаст, хай, Аллоҳ доно ҳаст. Ин барои мо шумо қадар муҳимам нест. Мешавад, ки касе гӯяд буд, мегӯем, хай, буд. Касе гӯяд, ки не, ин дурӯғ аст, мегӯем, хай, дурӯғ аст, барое ки на ба оят собита, на ба ҳадис паямбар. Лекин азбаски як дунёи қадима, як дунёи калон ки ҳаст, шояд дар як гӯшаш буд ё набуд. Хай, ки ин чизо рости он қадар муҳимам нестанд. Хуб, устоди ширинсухан, як бародармон мусалмон нест, арақ мехӯрад, дашном мекунад, мардумро озор медиҳад. Ман бар хонаи бародарам равам ё наравам? Аку чӣ қадар метонен дар интихоби дӯстон, паямбари нозанин моро фаҳмондааст, гуфтааст: ла тусоҳиб илла муъмин. Ҳар гоҳе ки шумо рафиқӣ мекунен, ба одаме рафиқӣ кунен, ки мақсад дар дохили қалбаш тарси Аллоҳ дошта бошад. Бинен, яъне муъмин боша, мусалмон боша, бо ӯ рафиқ бошен, зеро рафиқӣ бо ӯ маъно дорад, рафиқӣ бо ӯ пояндагӣ дорад. Ӯ рафиқе ҳаст, ки мақсад ҳолати тура нигаҳ намекунад: ту бои, ту камбағалӣ, ту мансаб дорӣ, бемансабӣ. Бин, дар ҳама ҳолат вай бо ту якҷо ҳаст, чӣ дар ҳолати тангӣ бошад, чӣ дар ҳолати, мисол, ғайри тангӣ бошад, ҳама ҳолат бо ту ай. Барои ҳамин ҳазрат гуфтанд, ки шумо рафиқҳоеро интихоб кунед, ки вайҳо муъмин бошад. Рафиқе ки, бародари азиз, арақ нӯшад, мусалмон набошад, мардума озор тиҳад, дузд бошад, гӯем ки бандит бошад, хулиган бошад, охир чӣ дӯстӣ дорад? Азизои худо, мегӯянд: бо бадон кам нишин, ки суҳбати бад гарчи поки туро палид кунад, офтоби бар ин бузургро пораи абр нопадид кунад. Агарчанде ки ай авлоди покам бошед, агарчи бачааки тозаи, алҳамдулилло, бачаи мусалмони худотарсам бошӣ, мега, вақте рафиқот рафиқои нохуб бошад, ҳатман мисли ҳамуно мешавӣ. Як бор нигаҳ намекунӣ, мега, ки як пораки абра бин, мия болои офтоб даместа, яъне бо офтоб як замон ҳамнишин мешавад, дунё торик мешавад. Барои ҳамин аз ин гуна рафиқо, бародарои азиз, шумо, инҳо рафиқ нестанд. Инҳоро рафиқам хондан ҳеҷ имкону мумкин нест. Барои ҳамин рафиқ одамое ҳастанд, ки онҳо, мақсад, муъмин бошанд, зеро рафиқ, бародарони азиз, дар зиндагӣ бисёр нақши муҳим дор. Охи паямбар мега: арраҷул ало дини халилих фалянзур аҳадукум ман юхолил. Мард дар дини рафиқш аст. Нигоҳ кун, ки кира ту барои худат дӯст интихоб кардӣ. Яъне касе дӯсти ту бошад, ту дар дини ҳамӯӣ, ту дар мазҳаби ҳамӯӣ, ту дар шариати ҳамӯӣ. Барои ҳамин дар интихоби дӯст, бародарои азиз, бисёри бисёр эҳтиёт кунед, алалхусус дар ҳамин даври асри мо. Ҳозир дигар Аллоҳ донааст. Гуфтиам шайх Саъдӣ, ки он беҳ, ки дар ин замона кам гирӣ дӯст, бо аҳли замона суҳбат аз дур накӯст. Он кас, ки туро ба ҷумлагӣ такя барӯст, чун чашми хират боз кунӣ, душманат ӯст. Ҳаминоеро, ки мо барои худмон дӯст мегирему як гӯшак шуда, як гапакера мерасонем, як гапакера, мисол, ай сир, ай асрор мо гап мезанем, ҳамун замон мебинем, ки сири мо ту фош мешавад. Моро дар байни мардум расво мекардагиву беобрӯ мекардагӣ ҳамин фақат бисёртар ҳамин наздикҳои худ монад, ҳамон касое ки дар табақи мову шумо нишастанд. Худо раҳмат кунад Хайёми Найшопуриро, мегуфт: дӯстон се нав ангар бидонӣ, ки нониянд, забониянд, ҷонӣ. Ба нонӣ нон биде, аз дар биронаш, навозиш кун ба дӯстони забонӣ, валекин дӯсти ҷониро ба даст ор, ба ҷонаш ҷон бидегар метавонӣ. Ӯ нафаре ки барои дастархони ту дӯсти ту шидай, битешам я тика нонаву гумш ки ҷавобш те биравад. Онеш ки ба забон қатъи ту дӯстӣ дора, ба забон қатъиш дӯстӣ ку, ҷавобш те. Лекин дӯсти ҷонӣ, дӯсти имонӣ, дӯсте ки ҳақиқатан дар ҳозиру нозират ай ту пуштибонай, тура ҳамеша дифоъ мекунад, анаи хел одам да ҷон та бите. Чӣ хеле ки паямбари нозанин Абубакри Сиддиқ чӣ хел дӯсти меҳрубон буд, ҳазрати Умар, ҳазрати Усмон, ҳазрати Алӣ, ё Рабби, и чорта дӯстҳоро дар гирдаш ҷамъ кард, ки ҳамеша дифоъи аз пайғамбар мекарданд. Номи пайғамбара каҷ мегирифтӣ, агар ҳаётат айбайн мерафт. Анаво дӯст буданд. Имрӯз барои ҳамин гуфтем, Шайх Саъдӣ якумш дӯст нест. Бародарон, дӯст нагирем, касеро барои худ рафиқ нагӣ, наёр дар хона, дар бари боло меҳмонш накӣ, ки 4 рӯз пас мебинӣ, ё қатъи занат, ё қатъи духтарот соз гирифтагӣ. Барои ин бисёр як чизҳои хатар имрӯз зиёдай, азбаски тавфиқ ай байн рафтай, азбаски тақво ай байн рафтааст, азбаски дигар фикри хонаи қабр, фикри пеши Аллоҳ истодана дигар нест дар мардум. Пас аз ин хел одамо тоҷики мо ай вақт чӣ мегуфт? Битарс аз касе ки наметарса ай Худо. Аё битарсен, ё дигар бисёр мушкила. Бисёр ҳозир одамо дар сурати дӯст медрояну, вале душмананд. Дар сурати дӯстанд, лекин душмананд. Худо раҳмат кунад Муҳаммад Соҳиби Иронӣ чӣ мега? Мега: душмани дӯстнаморо натавон кард илоҷ, душмани дӯстнаморо натавон кард илоҷ, шохаро мурғ чӣ донад, ки қафас хоҳад шуд. Мега, ӯ душманҳое ки дар сурати дӯст даромаданд, инҳоро, мега, фаҳмидан бисёр кори мушкилай, зеро ки ӯ дар ҳамин ҷигарат хиша ҷо кардагиай. Ӯ дар паҳлӯи ту доим мега: ман барои ту ҷонма метон, барои ту тамоми хизмата кардисай. Лекин ӯ ҳадаф дора, ӯ мақсад дора. Мега, бин, шохаро мурғ чӣ донад, ки қафас хоҳад шуд. Ҳамон мурғаке ки дар боло як химчае бигем ё навдае аз дарахт шиштагиву, оле бин, агар и хел бинӣ, ҳамон навда ба ҳамин парранда хизмат кестай, яъне барои ӯ як ҷои роҳат додааст, хона додааст. Лекин мега, ҳамин мурғ чӣ медонад, ки ай ҳамин навда барои ин мурғ оли қафас соз мекунанд. Қафасаш маҳкам карданаш ай ҳисоби ҳамин химчаву ай ҳисоби ҳамин навдай. Ин, мега, дарак надорад. Барои ҳамин ин суханҳоро, бародари азиз, дар зеҳнҳотон бигирен. Мо ҳастем, нестем, ин чизо барои шумо бисёр муҳимай. Шоир мегӯяд: дӯстҳои ин замона мисли гули аноранд, аз дур хуш намоянд, наздик бӯй надоранд. Вале як анорзора ай дур бубинӣ, вақте гул мекунад, ҳай дур мебиниш, роҳат мекунӣ. Вақте пешаш меояд, ҳамо гулошон бӯй надоранд. Яъне дӯсти имрӯза ҳамин хела: ай дур бисёр хуб метобад, лекин дар наздик ӯ бисёр бадбахте. Бародар азиз, чизе ки маслиҳати дин монай, аз и бигирен, фоидаи ҷонтонай. Лекин агар накарден, хай, ягон зиёну зарар ки диден, баъд аз худтон гила кунед. Хуб, бобоҷон, маънои калимаи рисолат ё рисолатпаноҳ чӣ маъне дорад? Рисолаи тоқаш ба маънои мактуб мия, ба маънои нома мия. Рисола, вақте рисолат шид, аллакай мо оли дар сураи Моида ояти 67 дорем: я аюҳа расул баллиғ мо унзила илайка мин раббик ва ин лам тафъал фамо баллағта рисолатаҳу. Анами рисолатаҳу, ин рисолат калимаи арабия, ҳатто дар Қуръон сураи Моида ояти 67 ам омадааст. Яъне дар инҷа гӯем, ки анамон рисолат ба маънои, бародари азиз, ба маънои паём ё ба маънои масъулият, ҳамон масъулияте ки ба зиммат буд, ки ин масъулияти рисолат буд, масъулияти расонидан буд, ё рисолата ба маънои сафира мегиранд, элчӣ мегӯянд, ана ба маънои расонидана меояд. Ба ҳамин хотир инҷа бин, дар Қуръон рисолат ба маънои агар ту мақсад ва ин лам тафъал фамо баллағта рисолат, агар мақсад анҷом натӣ онеро ки мо ба ту фиристода будем, инҷа аллакай мегӯяд, ту аз ҳамун вазифаи паямбарӣ мақсад анҷом дода натавонистӣ. Хоб, устод, мо як гурӯҳ дар шаҳри Екатеринбург кор мекунем. Раисамон марди рус аст. Чанд моҳе ки кор кардем, пули моро надод, фиреб кард. Як мошин дорад, нархаш баробари ҳамин пули фиребкардаи мо аст. Мо агар ҳамон мошинро сӯзонем, гунаҳгор мешавем? Ман инра хонда будум, инра ду бор аллакай нависондан. Ман ҳамон мавзӯе ки оё мусалмон худашро ҳаққи таркондан дорад, метарконанд бисёри мусалмонҳо, дигар мардумҳоро мисол нобуд мекунанд, дар ҳамон ҷо ҳамин савола ҷавобша дода будум, бародар. Дар ҳамон ҷо агар шумо муроҷиат кунед, иншоалло шумо аз ҳамон ҷо ҷавобша меёбед. Хоб, мегӯяд, саг либоса бӯй кашад ё баданша мешакад, либос бенамоз мешавад? Агар ба шарте ки ҳамон бӯй кашиданда, агар дар лавҳои саг агар ҳамон оби даҳанаш бошад, ё ин ки вақте баданша мемола, агар мебинем, ки дар либосмон асари ҳамон арақи баданаш бошад, албатта ҳамон либосҳои мо шуморо бенамоз мекунад. Лекин агар вақте бӯй мекашад, ки ҳичи мисол дар либоси мо ягон асари тарӣ намебинем, ё ин ки баданшам молид, ягон асари тарира тар чидагира намебинем, инҷа да бенамоз намешавад. Хоб, вақте мард фавт мекунад, мегӯянд, ки никоҳаш бо занаш бурида мешавад ва зан ҳақ надорад, ки дар хонае ки ҳамон майит гузошта шудааст, дарояд. Оё ин ҳақиқат дорад? Ака мард ки аз дунё гузашт, бале, аллакай гӯем, дигар дар байни ин зан ва ин мард ҳисоби талоқ воқеъ шид, яъне никоҳшон бурида шид. Лекин ин маънои ӯро надорад, ки дар ҳамон хонае ки мардак барои худаш алоҳида хона карда буд, ё ҳамун ҷо бигем ана ҷои хобу, ё гӯем ҳамунҷо дар як ҳуҷраи алоҳидаи ҳамун мардак буд, ки дар он ҷо як китобша мехонд, як либосша мемонд, ин зан унҷа даромада натавонад? Не, зан ҳатман дар унҷа медарояд. Фақат бале, байншон никоҳ аз байн меравад. Ин зан мақсад ҳамун иддаи мавт мегем, ҳамун 4 моҳу 10 рӯза нигаҳ мекунад, мерава, бо шавҳар мекунад, тамом дигар. Лекин дар ӯ хонаи зиндагӣ кард, дар кадом хонаеш ки мехоҳад, даромадан мегирад, ҳеҷ чӣ боке надорад. Худованд ҳаматона умри дароз битад, имони комил битад ва Аллоҳи меҳрубон, ҳар ҷо бошен, худованд боз ҳам майлтона, муҳаббату хоҳиштона ба дини Худо зиёд кунад. Раббана тақаббал минна иннака анта самиул алим ва туб алайна иннака анта таввобур раҳим. Амин я раб.